Худованд рӯзе аз Азроил алайҳиссалом пурсид: оё то ба ҳол дар вақти ҷони касеро гирифтан гиря кардаӣ? Азроил ҷавоб дод: як бор хандидам, як бор гиря кардаам ва як бори дигар тарсидаам. Хандаам замоне буд, ки бо амри ту мардеро бояд ҷонашро меситонидам ва ӯро назди дукони кафшдӯзӣ пайдо кардам, ки он мард ба кафшдӯз мегуфт, ки кафшамро ба гунае бидӯз, ки як сол равад. Ва ман ба ҳолаш хандидам ва ҷонашро бо амри ту қабз кардам. Гиряам замоне буд, ки ба ман дастур додӣ то ҷони занеро гирам, ки дар биёбону тафсону беобу дарахт буду ва ҳам дар ҳолати зоймон. Ва баъди зоймонии он зан ҷонашро қабз намудам ва ба ҳоли тифлаки навзод гиря кардам. Тарсам замоне буд, ки ҷони марди фақеҳ ва олимро бояд меситонидам ва ҳарчанд ба манзилаш наздик мешудам, нураш бештар мегашт ва замоне ки ҷонашро гирифтам, аз дурахшиши чеҳрааш тарсидам ва ваҳшатзада гаштам. Дар ин ҳангом Худованд ба Азроил арз кард: эй Азроил, медонӣ, ки он олими нуронӣ кӣ буд? Ӯ ҳамон навзоде ҳаст, ки ҷони модарашро дар саҳрои тафсон гирифта будӣ ва он навзод танҳо дар саҳро монда буд. Ман масъулияти он тифли навзодро ба ӯҳда доштам. Эй Азроил, ҳаргиз гумон накун, ки бевуҷуди ман мавҷуде дар ин олам бесарпаноҳ бимонад.